Салом, бинандагони азиз. Тозаҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Нахуст мурури кӯтоҳ ба сархати мавзӯъҳои имрӯз, 10 феврал. Мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки иҷоза намедиҳанд қимати билети ҳавопаймоҳо боло равад, вале мусофирон дигар чиз мегӯянд. Мер гирам билетшону хеса рафтан мегирам, чӣ кор мекунам? Қимата қимат нест, ки гирифтосиян дигар. Ҳаққи нафақа дар Тоҷикистон барои зиндагии пиронсолон кофист? Яке аз онҳо мегӯяд, ки не. Кӯдако рӯза мешавад, гушна. Хеч хел. Додситони Кӯлоб қазияи ҷавонеро шарҳ дод, ки бо вуҷуди бемории сахт ӯро ба артиш ва аз он ҷо ба шифохона бурданд. Гарнизони минтақаи Кӯлоб дар шикоят кам ариза навиштем, то имрӯзол ягон ҷавоб нисбати аризаи мо омадагӣ нест. Чаро нархи чипта ба самти Русия гарон аст? Ин савол дар нишасти хабарии Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон аз ҳама бештар садо медод. Раиси ин ниҳод аз афзоиши парвозҳо ва беҳбудии вазъи ширкатҳои ҳавопаймоӣ маълумот дода, ҳамзамон гуфт, ки онҳо ҷонибдори боло бурдани нархи чиптаҳои ҳавопаймо нестанд. Аммо аксари корбарони Озодӣ ҳам аз болоравии нархи чиптаҳо шикоят мекунанд. Гузориши Алишер Зарифӣ дар ин бора аст. Яъне нархи муайяни доимии ягона аст и вобастагӣ. Раиси Оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон хабар дод, ки парвозҳо ба Русия дубора дар сатҳи давраи пеш аз ковидӣ барқарор шуданд. Ҳоло миёни ду кишвар ҳафтаи 120 парвоз сурат мегирад, вале раҳбари оҷонсӣ нагуфт, ки нархи билет барои ин парвозҳо ба сатҳи пешина баргашт ё не. Танҳо зикр намуд, ки нархи парвоз набояд боло равад. Агентии авиатсия гражданӣ ҳамчун мақоми ваколатдори давлатӣ дар самти танзим ва назорати фаъолияти авиатсияи гражданӣ оид ба афзоиши беасоси нарх зид аст, чораҳои дахлдорро меандешад. Хабар доред, аллакай мо нисбати ин масъала ҳатман танзим мекунем, ки нарх на зиёда аз доираи арзиши аслӣ ва он фоизи муайяне, ки ҳамчун фоида онҳо мегиранд, аз ин бояд афзоиш дода нашавад. Дар ҳоле ки намояндагони оҷонсии ҳимояи ҳуқуқи муштариёнро аз вазифаҳои асосии худ меҳисобанд, хоҳишмандони парвоз аз гаронии нархи чиптаҳо нигаронӣ доранд. Қиматтарая, хай чӣ кор мекунӣ дига? Ҳам пурсидосем, 6,5, 6,300 ҳамин хела. Ҳамин мер гирам билетшону хеса рафтан мегирам дига, чӣ кор мекунам? Қимата қимат нест, ки гирифтосиян дигар. Рӯз то рӯз қимат кардосиян буд. Сокинон мегӯянд, пеши роҳи зуд-зуд қимат шудани чипта бояд гирифта шавад, зеро нархи он ба даромаде, ки онҳо доранд, мувофиқ нест. Боздиди мо аз нуқтаҳои чиптафурӯшӣ нишон дод, ки нархи чиптаи ҳавопаймоӣ ба самти Русия то 6000 сомонӣ аст. Икром Субонзода, раиси оҷонсии авиатсияи шаҳрвандӣ, рӯзи 10 феврал мушаххасан нагуфт, ки арзиши чиптаи ҳавопаймоӣ ба самти Русия бояд чӣ қадар бошад. Ин дар ҳолест, ки идораи оҷонсии авиатсияи шаҳрвандии Тоҷикистон соли гузашта эълон карда буд, ки нархи чиптаи ҳавопаймоӣ ба самти Русия набояд аз 500 доллар боло бошад. Рӯзи 10 феврал дар нуқтаҳои чиптафурӯшӣ ҳарчанд нархи билети ҳавопаймоӣ расман то 6000 сомонӣ нишон дода шуд, ҳамсӯҳбатони мо мегуфтанд, ки онро бо нархи аз ин бештар дастрас мекунанд. Ҳафтаи гузашта масъулони хадамоти зиддиинҳисорӣ гуфта буданд, ки нархи билетро аз Тоҷикистон ба Русия ширкатҳои ҳавопаймоӣ таъин мекунанд ва ин ниҳод барои танзими арзиши он дасткӯтоҳ аст. Шикоятҳо аз гарон будани нархи билети ҳавопаймо аз Тоҷикистон ба Русия чанд сол аст, ки садо медиҳад. Ин масири ҳаракати садҳо ҳазор муҳоҷири корист, ки даромадашон оилаҳо ва иқтисод дар Тоҷикистонро таъмини молӣ мекунад. Барномаро идома медиҳем. Наздикони даҳҳо сарбоз дар Кӯлоб ба додситонии ҳарбӣ шикоят карданд, ки фарзандонашонро бо роҳи ғайриқонунӣ ба сафи артиш ҷалб мекунанд. Онҳо иддао доранд, ки фарзандони бемори онҳоро иҷборан ба хизмат бурдаанд. Додситонӣ мегӯяд, ин сарбозонро дигарбора ташхиси тиббӣ мекунанд ва шикояти онҳо ҷиддан тафтиш мешавад. Маҳмудҷони Раҳматзода мавзӯъро идома медиҳад. Бар пояи 40 шикоят аз даъвати ҷавонони бемор ба артиш, додситони ҳарбии минтақаи Кӯлоб санҷишҳои иловагии тиббӣ баргузор мекунад. Қарори ниҳоӣ дар бораи қонунӣ ё ғайриқонунӣ будани даъват ба хидмати ҳарбӣ он гоҳ гирифта мешавад. Вале бархе аз шикояткунандагон ба санҷиши ҳақиқӣ бовар надоранд. Ҳарчанд додситони ҳарбӣ мегӯяд, тафтиш ҷиддӣ хоҳад буд. Барои муайян намудани вазъи беморӣ комиссияи иловагии тиббӣ таъин карда мешавад. Агар хулосаи комиссияи иловагии тиббӣ дар ҳақиқат исбот шавад, ки ҳамин бача бинобар беморӣ ба хизмати ғайриқонунӣ даъват шудааст, баъд нисбати кормандони ҳамон комиссарият ё духтурони комиссияи давлатӣ қарорҳои ниҳоят қабул карда. Аммо бархе сокинон мегӯянд, ки бештари шикоятҳои онҳо бебаррасӣ мемонад. Яке аз онҳо падари Толибҷон Ашурофи 21-сола аст, ки мегӯяд, писари беморашро бо вуҷуди ташхисҳои тиббӣ ба артиш бурданд. Ман рафтам прокуратураи гарнизони минтақаи Кӯлоб дар шикоят кардам, ариза навиштам. То имрӯзол ягон ҷавоб нисбати аризаи ма омадагӣ нест. Пеш аз сарбозшикори Толибҷон ӯро 12 октябр расман ба комиссариати ҳарбии Фархор даъват кардаанд. Комиссияи тиббӣ Толибҷонро ба сабаби сурох будани пардаи гӯши чапаш ғайриқобили хидмат дониста ҷавоб додааст. Маҳмадулло Ашуров, падари Толибҷон, мегӯяд, чаро барои санҷиши натиҷаҳои як комиссияи тиббӣ бояд комиссияи дигар ташкил карда шавад. Шикояткунандагони дигар мегӯянд, сабаби такрор шудани чунин ҳолатҳо беҷазо мондани онҳоест, ки беморонро бо роҳи сарбозшикор ба хидмат мебаранд, то нақшаро иҷро намоянд. Вале додситони ҳарбии минтақаи Кӯлоб беҷазо мондани гунаҳкоронро рад мекунад. Барои ғайриқонунӣ даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ нисбати сардори зершӯъбаи дуюми комиссариати ҳарбии шаҳри Кӯлоб ва нисбати сардори зершӯъбаи дуюми комиссариати ноҳияи Мӯминобод парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. Яъне аз 40 шикояти воридшуда танҳо нисбати 2 ҳолат парванда боз шудааст. Маҳмадулло Ашуров мегӯяд, 3 моҳ ба ин сӯ талош дорад, вале посухе нест ва ӯ намедонад, писари бемораш дар артиш чӣ ҳол дошта бошад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Хабари болоравии ҳаҷми маошу нафақа дар моҳи январ аксар сокинони бознишастаи кишварро хушҳолу умедвор кард. Аммо мақомот ахиран гуфтанд, нафақа барои танҳо як гурӯҳи маҳдуд, аз ҷумла ятимони кул боло бурда мешавад. Масъулини Оҷонсии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон эълон карданд, ки барои зиёд кардани ҳаҷми нафақаи иҷтимоӣ буҷаи кофӣ надоранд. Ин ҳам дар ҳолест, ки болоравии нарху наво дар кишвар дар як соли ахир зиндагии қишри бознишастаро сахттар кардааст. Нигораи Фазлиддин аз зиндагии як зани солхӯрда қисса мекунад. Анбори бозори пешини Шоҳмансур. Қарасоч Мавлонова бо духтару 5 набераи ятимаш инҷо зиндагӣ мекунанд. Зани 66-сола танҳо парастори ин кӯдакон аст. Дарбадар шудем, бехона, бедар. Кӯдакҳо азоб кашидан. Дига ман бачаи калон надорам, ёрдамчӣ надорам. Як зани муштипар. Дарди дил ман худам медонам, худои торза. Ман қариб 20 сол кор кардам, 20 сол зиёд кор кардам. То нафақа биромадана кор кардам. Болошта пул мемонам, пули свет медиҳам, пули об, мусор, пули квартира. Кӯдакҳо рӯза мешавад, гушна. Хай чӣ хел кунам? Соли 2013 дар ҳаёти ин зан соли фоҷиабор буд. Шавҳараш бар асари бемории саратон фавтид, писарашро дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия ба қатл расонданд. Қарасоч Мавлонова манзиле ки истиқомат мекард, барои табобати шавҳараш дар бонк ба гарав гузошт. Ин пиразан ҳоло 300 сомонӣ нафақа мегирад. Ӯ мегӯяд, пас аз марги писараш келинаш дубора издивоҷ кард. Фарзандонашро тарк кард. Қарасоч Мавлонова маҷбур шуд, ки 3 фарзанди писарашро ба хонаи ятимон супорад, зеро шароити таъмини онҳоро надошт. Ин зан умед дошт, ки имсол ҳаҷми нафақааш боло меравад. Аммо дар нишасти хабарии Агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон гуфта шуд, ки нафақаи иҷтимоӣ боло бурда намешавад. Нафақаҳои иҷтимоиро ҳам зиёд карда наметавонем. Вақте ки худи нафақа аз маоши мо вобастагӣ ки дорад, мо андозаи вай тартиб муқаррар шудааст, зиёд карда наметавонем. Вале ки мо вақте ки андозаи иҷтимоиро мебардорем, аллакай вай ба андози ба нафақаи коргар ки баробар мешавад, Аллакай адолати иҷтимоиро аз байн мебарад. Маблағи миёнаи нафақапулӣ дар Тоҷикистон 321 сомонӣ аст, ки ба гуфтаи соҳибназарон барои бароварда сохтани ниёзҳои зиндагӣ кофӣ нест. 200 сум чӣ мешавад? 200 сум, 200 сум ним халта орд мешавад. Ҳоло як халта орд 300 сум будааст. Коршиносон бар инанд, ки низоми нафақапулӣ ба бознигарӣ ниёз дорад, вале воқеияти имкониятҳои мақомотро низ бояд ба назар гирифт, ки имкониятҳои маҳдуд доранд. Дар аввали соли ҷорӣ дар Тоҷикистон наздики 750 ҳазор нафақахӯр сабт шудааст, ки 21% онҳоро маъюбон ташкил медиҳанд. Ҳоло нафақаи Қарасоч Мавлонова ҳарчанд боло намеравад, аммо вай барои набераҳои ятимаш метавонад ба кӯмакпулии бештар умед бандад. Барномаро бо гузорише аз Афғонистон пай мегирем. Дар Афғонистон як хонақоҳи қадимие дар ҳоли нобудӣ аст, ки бовар меравад дар он Ҷалолиддини Балхӣ таҳсил кардааст. Хонақоҳи Баҳовуддин дар вилояти Балх дар наздикии шаҳри Мазори Шариф дар асри 13 макони илму фарҳанг будааст. Ҳоло рӯи деворҳои паҳну гилини он кӯдакон бозӣ мекунанд ва фарҳангиёни Афғонистон метарсанд, ки харобаҳои қобили бозсозии ин осори таърихӣ нобуд мешавад. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш медиҳад. Дар инҷо Ҷалолиддини Балхӣ, яке аз бузургтарин шоирони форсизабон, дарс хондааст. Дар ин хонақоҳ, ки бо номи падари Мавлоно, хонақоҳи Баҳовуддини Валад, дар вилояти Балхи Афғонистон маъруф аст. Бишнав аз ней чун ҳикоят мекунад ваз ҷудоиҳо шикоят мекунад. Аз хонақоҳи Баҳовуддин, ки дар асри 13 мадрасаи пуровозаи замони худаш будааст, ҳоло гунбаду деворҳои фурӯ рафта боқӣ мондаанд. Онҳое ки ба зиёрат меоянд, мегӯянд, ки гирияшон мегирад. Ҳазрати Мавлоно як шахсияти والا و бузург аст дар ҷаҳон. Мо ҳисси хубе бар мо рух мета, вале ҳамин ки харобаҳояш мебинем, ки ту махруба ба ин ҳол андохтагӣ аст, ба ин ҳол афтидагӣ аст, эҳсоси парешонӣ ба мо рух мета. Хонақоҳ дар ноҳияи Балх дар 20 километрии шаҳри Мазори Шариф воқеъ аст. Деворҳояш, ки 110 сантиметрӣ арз доранд, бо хишти хом сохта шуданд. Ҳукумати қаблии Афғонистон барои пешгирӣ аз вайрон шудани хонақоҳ болояшро бо оҳан пӯшонд, вале бинобар ҳузури толибон дар инҷо дигар коре карда натавонист. Давлати пешин, вазорати иттилоот талош карданд, ҳайатро фиристоданд, инҷо омаданд, нисбати таҳдидоти баланди амниятӣ ки инҷа буд, дига мухолифини давлат ҳузури физикӣ доштанд дар соҳа, мо натонистем ки соҳаро биёем, аммо корҳое ки лозим аст анҷом бидем натонистем бинобар таҳдидоти амниятӣ. Акнун толибон ҳам мегӯянд, мехоҳанд хонақоҳе ки Ҷалолиддини Балхӣ он ҷо замони кӯдакиаш таҳсил кардааст, обод шавад. Аввал ин ки мо омодаем ба онҳое ки мехоҳанд хонақоҳро таъмир кунанд, кӯмак расонем. Дуввум ин ки мо талош дорем то замони оғози таъмир макони таваллуди Мавлоноро муҳофизат кунем, то аз байн наравад. Доир ба макони таваллуди Ҷалолиддини Балхӣ, ки соли 1207 ба дунё омадааст, ақидаҳои гуногун вуҷуд дорад. Қисме онро қаламрави Балхи Афғонистон ва қисми дигар рӯстое дар Вахши Тоҷикистон медонанд. Бино ба навиштаҳои таърихӣ, хонақоҳи падари Мавлоно ҳангоми ҳамлаи муғулҳо дар соли 1221 милодӣ вайрон шудааст, дар замоне ки ӯ аз ин ҷо бо аҳли хонаводааш ба Эрон фирор кард. Фарҳангиёни Афғонистон мегӯянд, аз байн рафтани ин макони илмиву орифона баробар бо аз байн рафтани як порчаи таърихи арзишманди башар аст. Барномаи хабарӣ инҷо ба поён расид. Ахбору гузоришҳои аз ин ҳам бештарро дар вебсайти Радиои Озодӣ, саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Ютуб ва Твиттер пайдову тамошо ва мутолиа кунед. Ташаккур аз ҳамроҳиятон ва Худо нигаҳдор.